салом шогирдои азиз, дарси имрӯзаи мо варатник дар киртаи пешакдор кушода, киртаи тоҷикӣ кокеткадор дар прямои духтаро ма шуморо нишон додагием, бо тарзи накладной чихе мечаспонем. Акнун дар киртаи кокеткадор манамихел варатники бабочка меган, анамихел варатник мана нигоҳ кунед. Астарака флизелин мечаспонем, гардан варатника мекашем. Тарзи кашиданша бинед бо диққат. 23 сантиметр гардан, вырез 18 сантиметр, варатник то нуги варатника 25 сантиметр, 6 сантиметр варатник ҳаққи дарзош қати духтаро, қисми димаш 9 сантиметр. ҳар ду тараф бояд якчен боша. Бо диққат нигоҳ кунед тарзи кашиданша. бухе агар ягон намуи дига хоҳед, мисол фантазия хитон қати 6 сантиметри ҳамаҷош бояд туғри боша. духтароро тақсим мекунем. аз тарака дар боло основной материал монда, манамихел аввал ай тарафи варатник худош лавоша медузем. да мақсад ай тарафи даруне ҷои вырези гардане манхел варатника медузем. гирдо ба гирд манамихел варатника кунҷошда ки омадем, бихоҳем ки чотка вобиста метавонем ки закрепка монем. манамихел мебирем, не ки духтаро стараса кунем ки бо дарзои хитона набирем. 0.5 сантиметр ҷо мемонем. ҳар ҷо бурида, барое ки вақти гардиш кардан ба тарафи ростана ами кунҷакош ё ки ҷое ки гирдак духтагия халал нарасона. даҳани киртара боша духтаро ай рӯи хати кашидагитон мебиред. ростана карда дар болои материал, паплини основной материал мемонен. ҳатман флизелин дошта боша. ман хел аввал болошда ки мондем, лав ба лави варатник медузем, мечаспонем, барои ҳар тараф нарава. борида дилша тоза мекунем. анакира буд дар болош астаракша монда. манам хел қисми чапаш қати як борга срочка мерем. ин манам хел лавакоша мебирем. айсиндирн ҳар ҷо мебирен духтаро. тарафи ростана карда айдирин як дарз мерен. шогирдои азиз, тарзи духташ анамихел бояд тайёр шавад. бо диққат гӯш кунед, нигоҳ кунед. иншоалло шумоам ёд мегиред.